ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. дар доираи талаботи қонун зистан маънои онро дорад ки шахс ҳаёти солимро пеш бурда ба қадри осоиштагӣ мерасад. нашри навбатии барномаи криминалии милитсия ҳомии ҷумъия шуморо чун ҳамешагӣ аз фаъолияти милитсияи кишвар дар самтҳои муқовимат ба ҷинояткорӣ ҳуқуқвайронкунӣ ва дигар чорабиниҳои соҳавӣ шинос менамояд. бо шумо ҷамшед мавлонзода. вазорати корҳои дохилӣ бо мақсади ҳифзи саломатии аҳолӣ аз хавфу хатари гардиши ғайриқонунии воситаҳои нашадор ё мубталошавӣ ба бемориҳои нашамандӣ ҳафтаи гузашта дар натиҷаи гузарондани маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ду ҳолати ҷиноят дар ин самт ошкор намуд. дар натиҷаи коркарди ахбороти моҳияти оперативӣ дошта бо методҳои фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони раёсати мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи нашадори вазорати корҳои дохилӣ нақшаи нашаҷалобинаро барҳам заданд ки мехостанд ин бори марговарро ба муомилот бароранд. шаҳрванд анақулов ҷамшед соли таваллудаш 1982 сокини шаҳри панҷакен ки пеш бо ҳамин ҷурм маҳбасӣ гардидааст боздошт ва аз ӯ ба миқдори 10 кило воситаи нашадори намуди ҳашиш мусодира гардидааст ки дар бастаҳои селофанпеш дар махфигоҳе дар лаби шоҳрои душанбе кӯлоб нигоҳдорӣ мешуд. гумонбаршуда нишон дод медиҳад ки ин миқдор мухаддаротро аз ҳаммаслаконаш шаҳрвандони афғонистон бо роҳи қочоқ ба даст овардааст ва минбаъд бояд дар қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон ба муомилот мебаровард. маврид ба зикр аст ки ин миқдор воситаи нашадор агар ба бозори сиёҳ роҳ меёфт боз чандин нафарро мубталои нашамандӣ мегардонид. ҳамзамон дар идомаи коркардҳои оперативии кормандони раёсати мазкур раҷабов фирӯз соли таваллудаш 1995 ва донаев шаҳзод соли таваллудаш 1999 сокини ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанберо боздошт намуданд ки онҳо низ ба муомилоти воситаи нашадор машғул буданд. ҳангоми кофтуков аз ҷайби ҳарду гумонбарон як миқдор воситаи нашадор дарёфту мусодира карда шуд. айни ҳол нисбати гумонбаршудагон бо моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида барои муайянсозии ҳамаслакони ҷиноятии онҳо чорабиниҳои иловагии оперативию тафтишотӣ идома дорад. натиҷаи мазкур ки раёсати мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи нашадори вазорати корҳои дохилӣ ба даст овард дар баробари дастоварди оперативӣ барои ҳифзи саломатии аҳолӣ ва амон мондани ҷомеа аз зарари мухаддарот мусоидат хоҳад кард. аксар маврид муноқишаи лафзии одамон дар заминаи хусумати кӯчак ба лату кӯб табдил ёфта қасдан ба саломатии якдигар зарарҳои вазини ҷисмонӣ мерасонанд. гоҳо аз беэҳтиётӣ чунин муносибати онҳо ба якдигар боиси ҷароҳати бардоштани нафаре мегардад. сокини шаҳри ҳисор ҳомидов шӯҳрат соли таваллудаш 1973 барои содир кардани ҷинояти авбошӣ дастгир гардид. номбурда дар ҳолати мастӣ санаи 11 июли соли равон ҳангоми дар манзили истиқоматиашон қарор доштанд бо бародари худ муноқиша намуда аз ҳиссиёти авбошӣ бо корд ба узвҳои гуногуни номбурда зада ба ӯ ҷароҳатҳои ҷисмонӣ расонидааст. вобаста ба ҳолати ҷойдошта нисбати боздоштгардида дар шӯъбачаи тафтишотии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри ҳисор парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда дар пешбурди тафтишот қарор дорад. дар натиҷаи баррасии аризаи чанд нафар аз сокинони шаҳри ҳисор вобаста ба тасарруф шудани чоргоҳҳояшон аз тарафи шахсони номаълум ба кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри мазкур муяссар гашт ки зимни ба роҳ мондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ шахсияти гумонбари ин ҳолати дуздиҳоро ошкор намуда ба кирдорҳои ғайриқонунии онҳо хотима гузоранд. вобаста ба кирдорҳои гумонбарон гузориши навбатиро тамошо кунед. милитсияи шаҳри ҳисор аз муайянсозӣ ва боздошти гурӯҳи 4 нафараи чорводуздон хабар медиҳад ки 2 нафари онҳо қаблан судшуда мебошанд. аз чапдастии гурӯҳи созмонёфта сокинони шаҳри ҳисор зарар диданд. чорвои майдаи шохдор аз бошишгоҳҳои саҳроӣ ва оғилхонаҳои аҳолӣ тасарруф шудааст. ахиран ба мақомоти милитсияи шаҳри мазкур имкон даст дод ки дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ парда аз рӯи чорводуздиҳои силсилавӣ дар ҳудуди маъмурии хизматӣ бардошта барои барқарорсозии адолат ва поксозии ҷомеа аз нафарони нобакору муфтхур муваффақ шавад.
ахиран ба мақомоти милисияи шаҳри мазкур имкон даст дод ки дар натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯи парда аз рӯи чорводуздиҳои силсилавӣ дар ҳудуди маъмурии хизматӣ бардошта барои барқарорсозии адолат ва поксозии ҷомеа аз нафарони нобакору муфтхур муваффақ шавад. гурӯҳи чорводуздон аз 4 нафар иттифоқ ёфтааст. шаҳрвандон рабизода азизбек соли таваллудаш 1992 сокини шаҳри турсунзода ва ноболиғи 16сола ҳамаслакони дигарашон ки айни ҳол дар кофтков қарор доранд дар хусуси дуздиҳо байни ҳам созиш баста дар 9 ҳолат аз бошишгоҳҳои саҳроӣ ва оғилхонаҳои аҳолӣ ба тасарруфи моли майда даст заданд. аз чапдастии иттифоқи 4 нафара Саидов Маҳмадулло ва чанд нафари дигар зарар диданд. гумонбаршудаҳо макони дуздиро рӯзона интихоб ва асосан шабона ба дуздиҳо иқдом мекарданд ва ҳар кадоме аз онҳо вазифаи муайянеро иҷро кардааст. نمیخواد در آمدیم این که بسید که پریدیم ما همیشه زده در آمدیم گوسپنده همش اوس رفتن با ایره گفتم که مقصد تا ایس بیست سر کنم ما اوس سرش میکنم اوس میریم همون تا با یک تگی میزنه میقپه میگیره میریم بردیم فروختیم 1100 مقصد فروختیم امرا با تقسیم که هیچ نمیمونه هم خوردن ندمیشه فقط. дар умум айни ҳол тафтишоти пешакӣ 3 лаҳзаи дуздӣ бо тасарруфи 15 сар моли майда ва як адад сечархаи электронӣ ба онҳо нисбат медиҳад ки шумораи ниҳоӣ набуда эҳтимол аст дар ҷараёни тафтишоти пешакӣ боз далелҳои нав зам шавад. бо ошкор шудани кирдори ба ҷомеа зараровар хавфу хатари сокинон бартараф ва нисбати гумонбаршудаҳо бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст ки ҷазои сазовор онҳоро интизор аст. донаев раҳмат соли таваллудаш 1968 сокини ноҳияи рӯдакӣ ба мушкилкушоӣ ном бароварда ба ривази маблағи пулӣ ба сокинони ноҳияи мазкур ва дигар шаҳру ноҳияҳо хизматрасонӣ дар самти табобат борои фолбинӣ ва пешгӯии тақдиру сарнавиштро анҷом медод. вобаста ба ин ва мардумфиребӣ як зану шавҳар гузориши навбатиро тамошо кунед. новобаста аз таъкидҳои ҳамешагии омодасозии барномаҳои махсуси телевизионӣ ва аз макру ҳилаи соҳирону ҷодугарон огоҳ намудани шаҳрвандон мутаассифона ҳанӯз ҳам ҳастанд нафароне ки ба худ хулосаи зарурӣ набароварда ҳанӯз ба фолбинию ҷодугарӣ машғуланд. вазорати корҳои дохилӣ то аз ҷомеа пурра решака намудани ин зуҳуроти номатлуб бар зидди он муборизаи беамон мебарад. аз ҷумла зимни санҷиш аз ҷониби кормандони раёсати кофткови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ дар ҳудуди ноҳияи рӯдакӣ муайян карда шуд ки шаҳрванд донаев раҳмат соли таваллудаш 1968 истиқоматкунандаи деҳаи ҷӯйбодоми ҳамин ноҳия бо истифода аз усулҳои маккорӣ ба фолбинию ҷодугарӣ машғул аст. зимни аз назаргузаронии манзили истиқоматию як миқдор ашёҳои карахт дарёфт гардид ки ҳамаи онҳо ба истилоҳ ба муштариёну ихлосмандони ин мардумфиреб буда бо мақсади гармию хунукӣ ва кушоиши кору пешравии зиндагонии онҳо истифода мебурдааст. вале чуноне ки худ ё иқрор аст иҷрои чунин амалҳо ҳаргиз аз дасти касе бар намеояд. вале шаҳрвандони зудбовар ки зери таъсири психологии фолбинон меафтанд вақт ва пулу моли худро сарфи чунин амалҳои пур аз ҷурму гуноҳ мекунанд. инчунин дар идомаи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯи аз ҷониби кормандони раёсати мазкур шаҳрванд Мерганов Зайниддин соли таваллудаш 1955 ва ҳамсараш Шарипова Тоҷинисо соли таваллудаш 1955 истиқоматкунандагони кӯчаи Турдиви ноҳияи Исмоили Сомонӣ дастгир гардиданд ки номбурдагон дар манзили истиқоматии худ ба сейру ҷоду ва фолбинӣ машғул буданд. боздоштшудагон бо истифода аз маҳсулотҳои хӯрокворӣ аз қабили орд, чой, қоқ, тухм, равған ва қанд гӯё тақдири ояндаи шаҳрвандонро пешгӯӣ мекарда бошанд, мизоҷони кӯтоҳандешу сабукфикри худро бо ҳар афсункорӣ ба доми фиреби худ ҷалб намуданд. дар пеши бобоҳом хондагим дар дигар домулҳое буданд ки аз дунё гузаштагиан ва хондагӣ ҳастам. хон аз ёдкарагӣ ҳастам. пеш мебиянд дуо мехонем ягон касае намисол ягон тарсидааст ваҳм дорад ягон чинетари дорад оилам бошад аз биёшон модарошон дасти пир гирифтагиан вақташ табобати бефарзандо меянд духтарои занҳои бефарзанд табобат мекунад хайли кӯдакоро сукутшӣ мефурорад ягон тарси вазмин дошта бошад кӯдаки майдкак мисол хондан мураққина қолакш мекунад иншоалло мебинем ки халос гуфтиянд. дар баробар ин шаҳрванд Шарипова Тоҷинисо дар манзили истиқоматии худ дар шароити ғайрисанитарӣ ба гирифтани хун низ машғул буд. беморон назд мемаданд табобатшон мекардем. хай дигар табобат намекард. тамом
من 8 سالگی من 8 تا اپراتسیا خوردگی پوچم نمیشه درد من شو خون ندارم فقط به ضرب دارو. چیکار میکنی پیش طبیب رفته طبیب خوردی؟ گفتن همین کلاکن سوز میشه. که ای خنوت یکون چی شده که ترس داری یکون چی داری برای зимни аз назаргузаронии манзили иstiқоматии боздоштшудагон як миқдор маҳсулотҳои хӯрокворӣ ва дигар ашёҳо ҳамчун далели шайъӣ дарёфт ва мусодира гардид. маврид ба зикр аст ки мизоҷони ин мардумфиребон аз субҳ то шом дар назди хонаи онҳо навбатпоӣ мекунанд ки ин мутаассифона бозгӯи эътимоди ботили онҳо мебошад. шашу чанд буд мо рафтаги мо шашу чанд буд соати шашу чанд рафта очират буд одам буду ман аҳамият надодам ҳамҷида шиштим столда ки як чанд минут пас ҳамин айпуштима одам дуромад. ман ҳамин пеши занак рафтам келенима бурдам ноф бардорӣ хомилашон ғалтидагӣ буд личейни кардем личейни ба гуфтан ки равен ҳамин ноф бардорӣ вай мекунанд ҳамин занак ба овардем. нисбати номбурдагон дар асоси моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда ҷаримабандӣ карда шуданд. милитсияи пойтахт дар натиҷаи роҳандозӣ намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ муайян намуд ки як нафар соҳибкор дар бозори фаровони пойтахт нӯшобаҳои ташнашикани муҳлати истифодаашон гузаштаро ба муомилот баровардааст. айни ҳол оиди ин қазия корҳои тафтишотӣ идома дорад. сироиддин шакурӣ дар ин хусус гузориш таҳия кардааст. талабот ба нӯшокиҳои ташнашикан дар фасли гармо ниҳоят зиёд мегардад. аз ин ниёзмандии шаҳрвандон истифода бурда баъзе аз тоҷирон нӯшобаҳои пассифату муҳлати истифодабариашон гузаштаро ба фурӯш гузошта ба фиреби истеъмолкунандагон даст мезананд. кормандони шуъбаи таҳқиқи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе зимни санҷиш чунин як далели қонуншиканиро муайян намуданд. шаҳрванд шокиров далер ки дар бозори фаровон ба фурӯши нӯшокӣ машғул аст дидаву дониста нӯшобаҳои фанта ва кока-колаи муҳлаташон гузаштаро ба фурӯш гузоштааст. зимни санҷиш аз ҷониби кормандони милитсия аз номбурда дар умум 414 дона чунин нӯшокиҳо дарёфту мусодира карда шуданд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати шокиров далер тибқи талаботи моддаи 627 кодекси ховайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда ҷиҳати чорандешӣ ба суд ирсол карда шуд. бо назардошти ҳолати мазкур аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки зимни харидорӣ намудани маҳсулоти хӯрокворӣ ба сифат ва муҳлати истифодабарии он аҳамияти ҷиддӣ диҳанд. ҳангоми мушоҳидаи чунин маҳсулоти пассифат ва муҳлати истифодабарии он гузашта ба мақомоти милитсия муроҷиат намоянд. риоя накардани талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳ ва суратафзоӣ дар як лаҳза ба вуҷуд омада боиси сар задани садамаҳои марговар мегардад. шарҳи як садамаи нохуши нақлиётӣ дар гузориши навбатӣ. мутаваҷҷеҳ бошед. متاسفانه سالهای اخیر بنا بر رعایت نکردن قاعده‌های بی‌خطری حرکت در راه رخ دادن صدمه‌های راه و نقلیات نگران کننده ارزیابی می‌شود. محض از جانب رانندگان واسطه‌های نقلیات تمغه موتورسیکل موتورولر به اعتباری ظاهر می‌گردد. هرچند از جانب کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی و یک قطار تشکیلات و مؤسسه‌های دخلدار با مقصد پیشگیری صدمه‌های راه و نقلیات در عمل تدبیرهای لازمه اندیشیده می‌شوند، ولی متاسفانه وضع حرکت در حدود راه‌های ولایت ختان مرکب و خطرزا ارزیابی می‌شود. هر یک راننده را لازم است ماهیت رعایت قاعده‌های بی‌خطری را درک نموده و احتیاطکارانه واسطه نقلیاتش را اداره نماید. اما از مشاهده برمی‌آید که برخی از رانندگان خاصه رانندگان واسطه‌های نقلیات تمغه موتورولر، موتورسیکل، اسکوتر مانعگی ایجاد کرده وضع حرکت واسطه‌های نقلیات را مشکل می‌گردانند. بیشتری رانندگان این گونه واسطه‌های نقلیات نورسان و سالمندان بوده متأسفانه از قاعده‌های بی‌خطری برخوردار نیستند. همین حالت بود که سنه 12 ایولی سال روان سید علی رجبلی ساکن ناحیه و سال تولدش 1976 راننده واسطه نقلیات سه چرخه تمغه مروی به قید رقم دولتی هنگام حرکت از سمت مرکز جماعت شهرکی وخش به جانب دهه آغازه ناحیه مذکور بنابر رعایت نکردن قاعده‌های حرکت در راه در حدود کنار چپ راه در منطقه دهه شرسری جماعت شهرکی زرینسار و چقوریز سرازیر می شود. خلاف طلبات قانون در این واسطه نقلیات 8 نفر مسافر سوار بودند که بر اثر این حادثه مرگاور 3 نفرشان خواهران راننده به هلاکت میرسند. اینچنین دیگر پیوندان اعضایان عائله راننده با برداشتن جراحت‌های گوناگون جسمانی در بیمارخانه مرکزی ناحیه وخش بستری میشوند.
من موتورو نو خریده بودم یک تقریبا 10 هفته پیش خریدم های نکرده بودم تجربه نداشتم در موتورو و موتور خوشم موتور لبو دروش پاچه پافتن 6 تن های که گفت و های کردم داره رفته سبدیم رفتم تا گگنه بود چخری بدم درم چخری نزد که رولا کشیدم دیگه از دست بخورده شدم در چخری افتادم 3 خواره دست دادم تدیاش در بیمارخانه. در شعبه تفتیشاتی ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت ختلان نسبت سید علی فرجبلی با ماده 212 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز گردیده و تفتیشات آن ادامه دارد. در انتهای برنامه با معلومات شهروندان میرسانیم که پرداخت همه گونه مزد خدمترسانی و دیگر پرداخت‌ها در وزارت کارهای داخلی نیز به طور الکترونی براه مانده شده است. از این لحاظ از شهروندان خواهش می‌نماییم که هنگام پرداخت مزد خدمترسانی بخش‌های شناسنامه‌دهی، بازرسی دولتی автомобили و جریمه‌های مأموری مقامات کارهای داخلی مبلغ‌ها را توسط کارت به صورت حساب معین شده پرداخت نمایند. چون مناسبت آنها می‌تواند به پیشگیری عمل‌های کورپسیونی مساعدت نماید. انجام برنامه میلیسیا حامی جامعه در برابر دیدن کردارهای ضد حقوقی خاموش نباشید و برای از بین بردن آن به میلیسیا خبر دهید، زیرا فعالیت دستجمعانه جامعه را از نابکاری و به ترتیبی حفظ می‌نماید. تا برنامه آینده تنصیحات و خانه آباد باشید.